дуруди зиёд дӯстони азизи ман, умедворам ҳама каса тансиҳату саломат ҳастед. пеш аз ҳама миннатдор ҳастам ки қатъи мо ҳастед. ташаккури зиёд. лекин чандин рӯз мешавад ки аз тарафи якчанд нафарҳо бар ман занг мезанам, мегӯям барои чӣ мардумро фаҳм мекунӣ? чӣ гап аст ки мардумро фаҳм мекунӣ? зиёда аз 40-50 нафар занг зада ҳамин гапро мегӯям дар як рӯз. инчунин дигар рафиқонам низ ҳамин садоро бар ман медиҳанд. мепурсам ки сабаб чӣ аст? мегӯям ки баҳс кун мардумро фаҳм карданро. яъне чӣ? мо як филм пешниҳод кардем барои шумо, филми деҳотӣ. дигар нафарҳое пайдо шудагӣ ҳастанд ки ҳоло мо қисмати 5, 6, 7 назадагӣ ҳастем. дигар шабакаҳое ҳастааст ки ба хотири гирифтани просмотр, ба хотири зиёд кардани подписчикони худшон ҳамин маводи моро истифода бурда дар ҳамун ҷо менависанд ки фарз кардем ҳоло деҳотӣ филми 5 қисми 5 мо назидем, пеш ай мо мезананд, даруни ӯ тамоман дигар чӣ ҳаст? лекин картинка дизайнери мо ҳастай. дизайни мо ҳастай. ба ҳамин хотир мара занг зада мегӯям ки бас кунем мардумро фаҳм карданро. воқеан ман имрӯз дохили шабакаҳои ютубӣ гардидам, дидам ҳамин ҳодисаҳо дар як ҷо не, дар чандин ҷо зиёд ҳастанд, беҳад зиёд ҳастанд. бародарони азизи ман он қудратеро надорам ки як касро фаҳм кунам. баръакс мехоҳам дар дили шумо як зарраам бошад меҳру муҳаббати инсондӯстиро пайдо кунам. як заррае ҳам бошад мехоҳам ки дар шумо нишон диҳам ки падару модарро эҳтиром кунед. як заррае ҳам бошад мехоҳам ба шумо исбот кунам ки қадами худро дониста занед ки дар дунё дӯстоне ҳастанд ки нониву ҷониву забонӣ ҳастанд, лекин аз дохили ан ҳамин ҷонӣ 90% метавонад забонӣ будан. ман ин чизро мехоҳам дар шумо нишон диҳам. аз фаҳм кардани шумо барои ман чӣ ҳосил аст ё чӣ фоида ба даст мебиёрам ман? дӯстони азизи ман, сабаби занги ҳамин нафарҳоро ман фаҳмидам ки барои чӣ ҳаста. яъне дар боло дизайни мо, дар дохил тамоман чим чизи дигар ҳаст. аз ин хотир аз якояки шумо хоҳиш мекунам, аз ин хотир аз якояки шумо миннатдорӣ пайдо месозам ки ҳамин масъалае ки ман шумо ба гуфта истодам дуруст фаҳмед. ҳамин филми деҳотӣ мо барои шумо ваъда кардем вобаста ба имкониятмон, зеро камбудиҳои зиёдам ба вуҷуд мебиёяд ки мумкин натавонем баъзан рӯз сиёнка кардан, аз ҳисоби набудани ҷо, аз ҳисоби он ҷойҳое ки барои мо лозим ҳастанд, масалан қабили беморхона, автомашинаву хонаву дигар чӣ, мумкин камбудиҳо ба вуҷуд биёрад. лекин мо ҳаракат мекунем ки вобаста ба вақт пешниҳоди шумо созем. аз ин хотир ман аз якояки шумо хоҳиш месозам ки ҳамин филми деҳотиро танҳо рӯзи чоршанбе аз канали шахсии ман Фаррухи Неъмат тамошо мекунед. баъд аз он, баъд аз чанд рӯзи дигар аз канали Таҷсуруд тамошо мекунед. дигар дар куҷое ки мебинед ки масалан филми деҳотӣ бо дизайнери филми деҳотӣ қисми 5, 6, 7 пеш аймоб роварда пешниҳод кардагӣ ҳастанд, бидонед ки куллан хато ҳаст. боз такрор мекунам ки ҳамин филми мазкур танҳо дар канали мо пешниҳоди шумо мегардад. ҳар рӯзи чоршанбе гуфтам барои шумо. дигар шабакаҳое ки масалан ҳамин чизро истифода мебаранд ғалат ҳастай. хуб, ин саломи ман ба ҳамон дигар шабакаҳо ҳастааст. гуфтаниам бародарони азиз, шумо ягон мушкилот дошта бошед
дар бораи кор кардан шумо ягон мушкилот дошта бошед дар бораи фарз кардем пешниҳод кардани филм сценария, бие ман кӯмак мекунам, вобаста ба имкониятам кӯмак мекунам, локи хоҳиш мекунам меҳнати як касро надуздед. як касро обрӯяшро пас назанед. меҳнат кунед худатон. меҳнатдуздӣ он қадар чизи хубе нест. замони хоҷа ҳофиз як порчае дар ёдам расид. вақте ки аз як ҷо мегузаштанд, як аз шеърҳои анҳами хоҷа ҳофизро ғалат аз ёд карда хиштрез буд. ҳамин шеърҳоро ғалат аз ёд карда хондесай, хоҷа ҳофиз ҳамин чизро мебинанд. баъд аз он наздаш меоям, мепурсам, мегӯянд ин шеърҳоро кӣ навист? мегӯд ман худам. пас мегӯянд ту кӣ ҳастӣ? мегӯянд ман хоҷа ҳофиз ҳастам. баъд аз он ҳазрат мегӯянд ки шеърдӯзро дида будам, лекин шоирдӯзро надида будам. мудоме ки меҳнати дигарро қадр намекунӣ, ба тори анҳамон хиштҳои рехтааш қадам мезанам, мераванд. то ине ки масалан аз ҳисоби ғалат хонданам бигзор кирпичи туям ғалат бошад, яъне ки чизи солим набошад, гуфта қадам монда ба болои кирпичҳои ҳамон кас мераванд. вақте ки ҳамин чизро ман дидам, имрӯз анҳамин ҳодиса айнан ба хаёли ман омад ки ҳамин гурӯҳи одамҳо, ҳамин хел нафарҳое ҳастанд ки ҳамин корро мекунанд. меҳнат кунед, худтон заҳмат кашед. шумо агар ки бидонед ки мо шаб хоб намекунем, рӯз хоб намекунем, аз баҳли хела чӣ мегузарем, барои пешрафти худмо, барои тамошобинон бовар кунед ба қарз меравем, шумо ин корро намекунед. чизи муфт ба даст овардан хубӣ надорад. бародарони ман, хоҳиш мекунам чизи мо ба даст нарасонед. ман танҳо гуфта будам, шумо метавонед дар дигар шабакаҳотон ба ғайр аз ютуб истифода баред. мақсад аз ин гуфтаҳои ман дар чи аст? ҳамин нафарҳо тасаввур мекунанд ки мо мардумро фанд карда истем. ҳамин нафарҳо тасаввур мекунанд ки мо мардумро фреб карда истодем. аз ин хотир коре накунед ки мо гӯянд ки ба фреби мардум вобастагӣ дорем. коре накунед ки мо мардумро фаҳм мекунем ба хотири просмотри дигар чӣ шуда, дизайна пешниҳод мекунем, дохила чӣ мекунем. агар дар шумо як заррае ҳам виҷдони инсонӣ бошад, гуфтаи маро дуруст қабул мекунед. агар ки набошад, боз ҳамон кори худатонро давом медиҳед. андоза нигаҳ дор ки андоза накуст, ҳам хислати душман асту ҳам лоиқи дӯст. худо нигаҳбонтон бошад.